бо гузашти 3 моҳ аз чопи пулҳои нави коғазӣ дар Тоҷикистон ҳанӯз аксари дастгоҳ ё терминалҳо барои қабули он омода нестанд ва муштариёнро соатҳо саргардон мекунанд. дар ин шабу рӯз дар назди терминалҳо бо шахсоне дучор шудан мумкин аст ки ивази пули нав ба кӯҳнаро дархост мекунанд. баръакси баҳсу ҷанҷоли харидору фурӯшанда ва ронандаву мусофир бар сари пулҳои фарсуда, аксари ин нафарон муштариёни телефонҳои ҳамроҳ ҳастанд ки наметавонанд тавассути терминалҳо ба телефонашон пул гузаронанд. зеро пулҳои коғазии намунаи соли 2012 ки ҳанӯз 3 моҳи пеш ба муомилот бароварда шуд, аз ҷониби терминалҳои электронӣ дар кӯчаву хиёбонҳои кишвар қабул намешавад. сокинонро зарур аст барои пур кардани захираи пули телефони мобил пулҳои барориши соли 1999-ро дошта бошанд. Саид Ҷамол Каримов, сокини шаҳри Душанбе, ки борҳо ба ин мушкил рӯбарӯ шудааст, гуфт ҳар боре терминал пули намунаи соли 2017-ро боз мегардонад, ӯ маҷбур аст ба фурӯшгоҳе рафта онро бо пули кӯҳна иваз кунад. ӯ гуфт: پول کردن قبول میکنم اما چی داره چی نداره اما باید همه پول نام خواهی صافدت کنم برای گذاروندن اما خیزان در کوپرایان باید زنم باید همه خیلی درست کنم که همه بسیار مشکلی میتبخ باید باید 2 میلیون نباشه پول کردن با میکن نگاری سرگردانی بسیار داره این همه در یک ساعت کنه دقیق دو گفت آدم هم ترمیناله در زنگ دقیق دم لیوکان نوای در دیگه اتوش همه بدن باید نکنیم. имрӯзҳо даҳҳо корафтодае ки аз бонк ва ё банкоматҳо пули нав мегиранд, маҷбуранд аввал онро бо пулҳои кӯҳна иваз ва баъдан дар терминал пардохт кунанд. моҳи сентябри имсол Бонки Миллии Тоҷикистон пулҳои коғазии сомониро бо ороиши нав ба муомилот баровард. ҳадаф аз ин кор баланд бардоштани хусусияти ҳифозатии пули миллӣ ва тақаллубкорӣ гуфта мешуд. як масъули Бонки Миллӣ рӯзи 15 декабр дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, сабаби аз ҷониби терминалҳо қабул нашудани пулҳои намунаи нав ба унсурҳои ҳимоявии онҳо марбут аст. аммо ҳалли ин мушкил кори масъулони терминалҳост, чунки ба барномаи ин дастгоҳҳо ворид кардани хусусияту нишондиҳандаҳои пулҳои нав лозим аст, афзуд ҳамсоҳбати мо дар Бонки Миллӣ. масъулони терминали Экспресс Пей, яке аз ширкатҳои пештоз дар пардохти электронии пул, дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфтанд, онҳо пас аз ба муомилот баромадани пулҳои коғазӣ арзишҳои номиналии 10, 20, 50, 100 ва 200 сомонӣ тамоми терминалҳояшонро дубора барномарезӣ карданд ва ҳоло мушкиле надоранд. аммо дар як тамоси телефонӣ дар ширкати Тачпей вуҷуди чунин мушкилро дар терминалҳояшон тасдиқ карданд. Дилфуза, масъули шӯъбаи хидматрасонӣ ба муштариёни ин ширкат гуфт, дар ин шабу рӯз мутахассисон сари ин мушкил кор мебаранд ва мушкил муддати 2-3 ҳафтаи наздик бартараф мешавад. барои чӣ? برای که چی نکردن شما обновить накардиан яшол терминалро программа намепартанд. таҳлилгарони умури бонк мегӯянд бояд картридерҳои терминалҳо дубора барномарезӣ шавад, то ки терминалҳо барои таъмин ва қабули пулҳои коғазӣ бо таркибҳои нави ҳимоявӣ мутобиқ шавад. терминалҳои электронӣ ки мисли робот кор мекунанд, ҳангоми пардохт пулро қабул намекунанд. дар баъзе кӯчаву хиёбони шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон терминалҳои пардохти электронӣ фаъол аст. сокинон тавассути ин терминалҳо ба ҳисоби телефони худ пул мегузаронанд. баҳори соли ҷорӣ ҳукумати Тоҷикистон бо як қарор терминалҳои пардохти электрониро аз гирифтани фоиз ё ҳаққи хидмат аз муштариён манъ кард. ба дунбол ҳудуди 4000 терминали пардохти электронӣ дар саросари кишвар бо сабаби зараровар будан аз кор монд. ҳамакнун танҳо ҳудуди 500 адад аз ин терминалҳо фаъоланд.